кишоварзони вилояти Хатлон дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ намуда бо мақсади баланд бардоштани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бо самару оқилона истифода бурдани замин ва аз як замин гирифтани 3-4 ҳосил фаъолияти худро ба роҳ монданд то ин ки дар фаровонии бозори истеъмолӣ ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. кишоварзони вилояти Хатлон ҳам дар самти соҳаи растанипарварӣ, ҳам боғу токпарварӣ, инчунин дар самти чорвордорӣ, манам солҳои охир мана соҳаи паррандапарварӣ, соҳаи моҳипарварӣ ва инчунин соҳаҳои занбурпарварӣ мана хеле баъди қабули барномаҳои давлатӣ мана рушд ва тараққӣ ниҳода истодаанд ва тавонистем ки мо солҳои охир мана мардуми кишварро бозори дохилии кишварро ба маҳсулотҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза ва ба рӯ ба содирот ниҳода мо таъмин намоем. қайд кардан ба маврид аст ки мана солҳои охир масъалаи воридоти маҳсулотҳои озуқаворӣ аз ҷумла мана гӯшт, тухм, мана инчунин гӯшти парранда солҳои охир мана хеле коҳиш ёфтанд. мо солҳои мана 2 сол пеш аз ин мо тавонистем масъалаи истеҳсоли масъалаи содироти тухму мана гӯшти паррандае ки дар ҳудуди мана вилоят истеҳсол шавад мо тасмим гирифтем. албатта ин дар мувофиқа бо мақомоти иҷроиятии вилояти Хатлон ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин маҳсулотҳоро мо берун аз хориҷи кишвар мо содирот намоем. дар ҳақиқат ман ҳамин солҳои охир агар аҳамият дода бошем масъалаи ман ҳамин нарху навои маҳсулотҳои кишоварзӣ аз ҷумла ҳам соҳаи растанипарварӣ ҳам боғу токпарварӣ инчунин ман ҳамин гӯшту ширу ман ҳамин тухму мана гӯшти аз ҷумла гӯшти парранда, гӯшти моҳӣ дар як нарху навои он дар як сатҳи муайян ҷойгир ҳастанд. чунки мо тавонистем мана мин баъде ки масъалаи мана мин барномаро ки дар амал ки дар маҳал амалӣ гардидтана мо тавонистем ки мана мин ҳадафҳои стратегии давлат амнияти озуқавории кишварро мана бозори дохилиро инчунин мардуми худро бо маҳсулотҳои худӣ таъмин намоем. дар воқеъ вилояти Хатлон дар миқёси ҷумҳурӣ аз вилоятҳои калонтарини аграрӣ маҳсуб ёфта самти асосии кишоварзони он сабзаводкорӣ, боғдорӣ, ғаллакорӣ, чорводорӣ ва пахтакорӣ мебошад. соли 2024 кишоварзони вилоят тибқи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти истифодаи босамари замин, беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо, ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекор хобида ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ корҳои муайянеро ба анҷом расонида дар ин самт ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. бо дастгирии бевоситаи асосгузори усули ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди вилоят 6 адад лоиҳаҳои инвеститсионӣ татбиқ шудааст. дар 13 шаҳру ноҳияҳои вилоят лоиҳаҳо аллакай корро оғоз кардаанд. аз ҷумла дар ноҳияи Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Хуросон, Кушониён, Вахш, Ҷалолиддини Балхӣ, Ҷайҳун, дар минтақаи Кӯлоҳ бошад, дар ноҳияи Восе, Фархор, Ҳамадонӣ корҳо бо маром рафта истодааст. аз ҷониби лоиҳаҳо барои беҳтар намудани ҳолати обёрӣ, аз нав иваз намудани дастгоҳҳои обкашӣ, тоза намудани шабакаҳои обрасонӣ, таъмиру барқарорсозии акведукҳои дигар нуқтаҳои обченкунии дарвозаҳо бо маром рафта истодааст. анҷоми ин корҳо имкон медиҳад ки дар оянда соҳаи обёрӣ рушд кунад ва заминҳои бекорхоҳиро ба гардиши кишоварзӣ ворид намоем. барои баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ бояд аввал кандани заҳбуру заҳкашҳо ҳолати мелиоративии заминро хуб кардан кор. вақте ки заҳбуру заҳкашҳо кандагӣ набошад моҳи январ, феврал, март, апрел, май оби зерзаминӣ паст аст. агар ғизо тем зироатҳои ғалладонагӣ ҳам зироатҳои кишоварзида ғизоро зироат мегира, тахриқ қабул мекуна, инкишоф меёбад. моҳи май, июн, июл, август, сентябр гарчанде тухми элита бошад, супер элита бошад, ғизои дуюма растани ба хизр гирифта наметавонад, барое ки оби зерзаминӣ
баланд мешавад, шӯрӣ дигар чиё мегирад, нурӯи минералиро ҳосилнокиро паст мегардонад. дар соли сипарӣ гардида ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба 39,2 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки афзоиши он ба 109,6% баробар мебошад. дар муқоиса ба соли гузашта 3,4 миллиард сомонӣ зиёд аст. ҳиссаи вилоят дар истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти кишоварзии ҷумҳурӣ 52,9%-ро ташкил медиҳад. аз ҷумла афзоиш дар бахши растанипарварӣ 27,4 миллиард сомонӣ ва дар бахши чорводорӣ бошад 11,8 миллиард сомонӣ таъмин гардидааст. дар ҳақиқат соҳаи чорводорӣ ҳам дар ҳудуди вилояти Хатлон баъди қабулҳои барномаҳои давлатӣ рушд ва инкишоф ёфтааст. чунки солҳои охир қариб чанд намудҳои зотҳои чорроӣ, ҳам ҳайвони калони шохдор, ҳам майдаи шохдор, инчунин асбоб дар самти хушдодкунии чорво ва дар самти зотпарварӣ мутахассисони соҳаи чорводории вилоят корбарӣ намуда истоданд. ҳамин аст соҳаи чорводорӣ дар вилоят рӯ ба тараққӣ ниҳода истодааст. бояд қайд намоям, ки дар ҳудуди вилоят ба миқдори 225 адад фермаҳои барои парвариши ҳайвони калони шохдор ва 600 фермаҳо кашарҳо оиди парвариши ҳайвонони майдаи шохдор арзи вуҷуд доранд ва кору фаъолият намуда истоданд ва захираи хӯрокаи чорво ҳам имсол барои гузарондани солим ва фарбеҳ ва беталаб баровардани чорвои ҷамъиятӣ аз мавсими зимистон басанда аст ва дар навбати худ чорводорони вилоят ба омодагӣ ба зимистони имсола хеле тайёрӣ пухта дидагианд, дар ҳолати хуб ҳастанд. дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидории вилоят дар 434 000 гектар замин кишти асосии зироатҳои кишоварзӣ гузаронида шуда, иҷрои дурнамо 106,6% таъмин гардид. аз ҷумла 191 636 гектар ғалладонагиҳо, 17 218 гектар полезиҳо, 131 942 гектар зироатҳои техникӣ, 120 716 гектар пахта, 39 765 гектар сабзавот, 11 723 гектар картошка ва 39 679 гектар кишти зироатҳои хӯроки чорво гузаронда шудааст. дар ин давра 133,4 гектар замин кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ гузаронида шуда, иҷрои дурнамо 103% таъмин гардидааст. аз паёми навбатии пешвои муаззам миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хоҷагидорони ноҳияи Носири Хусрав як рӯҳияи баланд гирифта барои заминро самаранок истифода бурда, ҳар як қитъаи заминро самаранок истифода бурда гирифтани 3-4 ҳосилро сармашқи кори худ намуда аз тамоми имконияту шароитҳо истифода бурда истоданд. тибқи нақша чорабиниҳо соли равон дар ноҳияи Носири Хусрав 3320 гектар пахта бояд кишт шавад, 300 гектар пиёз аллакай кишт шуда, нашу намои хуб дорад. тибқи нақша 70 гектар картошка дар ноҳияи Носири Хусрав кишт карда шудааст. рӯзҳои наздик киштро ба охир мерасонем. барои ҳосили хуб ба даст овардан агротехникаи киштро дуруст истифода бурдан дар кор аст. айни ҳол барои агротехникаи кишти пахтаро дуруст истифода бурдан 3320 гектаре ки барои пахта замин ҷудо карда шудааст, шудгор шуда аз ғӯзапоя тоза карда шудааст ва барои ҳосили хуб ба даст овардан албатта ин якум агротехникаи кишт бошад, шудгори нағз ва тухмии баландсифат мебошад. албатта хоҷагидорони ноҳияи Носири Хусрав дар ҳамкорӣ бо олимони соҳаи кишоварзӣ барои ҳосили хуб ба даст овардан саъю кӯшиш доранд. бо мақсади баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ ҳолати мелиоративии 3179 гектар заминҳо беҳ гардида, 790 гектар заминҳои аз гардиш берун монда ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шуданд. барои бемамоният таъмин намудани кишоварзон бо оби полезӣ дар мавсими нави обёрӣ рафти чорабиниҳои тирамоҳу зимистона барои солҳои 2024-2025 таҳти назорати ҳамарӯзаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва
агентии беҳдошти замин назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. ба тоза намудани шабакаҳои обёрӣ ва забуру захкашо дар шаҳру ноҳияи вилоят аз тарафи идораҳои зертобаи раёсат 70 адад техникаҳои заминкан, аз он 31 адад аз ҳисоби идораҳои зертобаи раёсат ва 39 адад тариқи шаҳрномавӣ, аз он ҷумла 8 адад булдозер аз ҳисоби идораҳои беҳдошти замин ба кор сафарбар карда шуданд. дар соли сипарӣ гардида дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории вилоят зиёда аз 1 миллион тонна ғалладонагиҳо, 2 миллион тонна сабзавот, 880 ҳазор тонна полезӣ, 164,6 ҳазор тонна пахта, 250,6 ҳазор тонна картошка, 366 ҳазор тонна меваҷот, 132 ҳазор тонна ангур, 248 ҳазор тонна гӯшт, 605 ҳазор тонна шир, 181 миллион дона тухм, 6200 тонна пашм, 200 тонна пила, 1233 тонна асал ва 3826 тонна моҳӣ истеҳсол карда шудааст. аз соли 2015 сар карда то 2024 ҳар солаги вилояти хатлон аз 250 то 410 тонн моҳӣ ҳар сол ба сол зиёд карда истодааст ки умуман соҳа рушд ёфта истодааст. агар нисбати солҳои чилаги гуфтем қариб хоҷагиҳои моҳипарварӣ қариб 55 маротиба зиёд шудааст. имрӯз теъдоди онҳо ба 331 адад расидааст. нисбат ба соли 23 бигирем агар 26 та хоҷагии моҳипарварӣ зиёд шудааст. агар майдони кулу ҳавзуро бигирем аз 73 то 91 гектари зиёд шудааст. истеҳсола чӣ хеле ки мо гуфтем умуман натиҷаҳо хуб аст. ман соли 2023-2024 қариб 8 намуд моҳиҳои навро ба ҷумҳурӣ ба вилояти мо ворид кард. ин маъни он дорад ки он моҳиҳое ки аз шаҳри Краснодару аз шаҳри Сочи як қисм аз Эрон ворид карданд ба шароити иқлими ҷумҳурии мо мутобиқ аст, яъне ноябандӣ шудагааст. истеҳсоли моҳиро аз ҳар гектар нағз метиҳад ва рӯз то рӯз афзункунӣ ҳам моҳиам беҳтарин аст. мана дар вилоят 2 сол буд ки дар ноҳияи Данғараву шаҳри Норак бо усули қафасӣ, яъне бо усули сетка мегӯем қафасӣ парвариш кардани моҳиҳо. умуман мо дар вилоят солҳои 23-24 набуд, мана имсол 24 тонн моҳӣ форел истеҳсол кардем ки инам барои мардум яке аз моҳиҳои нодиртарин ба ҳисоб аз ҷиҳати ғизонокӣ, аз ҷиҳати лаззат, аз ҷиҳати таъм, аз ҷиҳати макро-микроэлементҳо, аз ҷиҳати витаминҳо бой аст ки имрӯз барои мардуми мо зарур аст ва хоҳишмандон мегирад. барои саломатӣ агар бигирем фоидаи калон дорад, махсусан ба навҷавонон, кӯдаконе ки то синни мактабӣ ҳастанд. онҳо аз витамини калсий, витамини гурӯҳи Б ба витаминҳои БС боянд ки барои мустаҳкам кардани ставон ва ақлу солимӣ мусоидат мекунад. дар ин давра суръати рушди истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз 113.5 то 171% таъмин гардид. зикр бояд намуд ки ҳамасола кишоварзони вилояти Хатлон бо мақсади фаровонии бозори истеъмолӣ ва расидан ба яке аз ҳадафҳои давлату ҳукумат таъмини амнияти озиқаворӣ саҳми назаррас доранд. ҷиҳати таъмини бозорҳои истеъмолии мамлакат дар вилояти Хатлон дар майдони 1387 гектар гармхонаҳо кишти сабзавоти барвақтӣ гузаронда шуда, аз ин ҳисоб 45274 тонна сабзавот истеҳсол карда шудааст. мана деҳқонон солҳои охир аз ин шароити имконатӣ истифода намуда, аз ин захираҳо истифода намуда, мана ҳосили баланди мана зиёратҳоро гирифта истоданд. ва дар навбати худ мана солҳои охир майдони гармхонаҳои доимо амалкунанда дар ҳудуди вилояти Хатлон мана хеле васеъ шуда истоданд. ин ҳам бошад бо дастгирӣ бевоситаи мана ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мана мин саҳми соҳибкорони ватанӣ ҳамин аст ки мана солҳои охир мана масъалаи истеҳсоли мана маҳсулотҳои сабзавотӣ дар вилоят ва инчун дар ҷумҳурӣ мана роҳи ҳалли худашро наёфтааст ва масъалаи воридоти ин маҳсулотҳо берун аз хориҷи кишвар тамоман коҳиш ёфтааст. бо мақсади рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар 287 гектар замин боғзору токзори нав бунёд гардид ва 207 гектар боғу токзори кӯҳна барқарор карда шудааст. 7 гектар ангурчид. мо ҳамира
خودمان همه ریگری ها رو دیده تشکیل کردیم. ای ریگر آدم آوردیم و یا یک سال دو سال آرنده کار کردن ما را یاد دادن انگور را تشکیل کردیم. در دوستی راست میگتون انگور نبود. من 3 تا 4 تا جای انگور شد، همشو همدیگر رو مصلحتی یاردم کرده پرسیده انگور شد حاضر رایان دوستی دا بسیار شد سال به سال تا 3 سال ممکنه انگور شنیدین تو کوچت شد تا 3 سال ممکن. بعد 3 سال نمیشد سایگی میکنن محصولات تو پایانگی را سایگی کرد سایه شیره بسیار میغلطه محصولات عمل نمیگیره. شکرانه کرده زندگانی من کردن در کار که آب هست زمین هست دست دیقان ده چی نمیرسه دیگر فقط مهنت کردن در کار تینجی آمانی همش تینجی آمانی شکرانه. با مقصد رشد ساحه باغ و تاک پروری و سیتروس پروری با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان برنامه رشد ساحه باغ و تاک پروری و سیتروس پروری در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2025-2029 قبول کردید. هدف اساسی برنامه مذکور ادامه دادن رشد ساحه باغ و تاک پروری و سیتروس پروری به این وسیله افزون نمودن گرمخانه‌های نهالان سیتروسی، زیاد نمودن استحصال آن، تأمین اهالی با محصولات غذایی، تأسیس جایهای نوی کاری و به تنظیم درآوردن نرخ آن در بازارها، به راه ماندن صادرات بیشتری آن به خارج کشور می باشد. عین حال در ولایت ختلون در میدان 410 هکتار زمین گرمخانه‌های سیتروس پروری بنیاد گردیده، از این شماره 336 هکتاری آن حاصلده بوده. طبق دورنما کشاورزان ولایت 9538 دانه لیمو استحصال نمودند. با مقصد زمینه با اعتماد گذاشتن به کشت و کار بهاری در ولایت در 19000 هکتار زمین آبمانی ذخیروی، 4000 هکتار آبشویی و یخابمانی در 2000 هکتار باغ و تاکزار گذرانده شده. کارها در این سمت ادامه دارند. زمین بایگری ملت است و حاصلخیزی زمین به واسطه از حالت ملیریتیوی زمین ها سخت وابستگی دارد. زمین ها 4 نمود زمین ها بی نمک، زمین ها اندک شور، زمین ها شوری شامیانه از حد بلند و کاتگوری جدا میشن و در حالت خوب ملیتری نگاه داشتن این زمین ها البته تازه حالت کاری زهبور و زهکش ها بسیار مهم است. برای گذراندن چاره‌بینی های اگرتکنیکی، چاره‌بینی های آبشویی نمودن این زمین ها فعالیت ها همان وقت مفید حساب میشوند که وقتی که حالت زهبور زهکش ها در حالت کاری باشد. این چی گفته گم؟ این در آن است که زهبورها آبهای زیادتی زمین ها را بعد آبشویی کردن دور میکنند. وقتی که آنها پر هستند و قابلیت کاری خود را گم کردن در آن حالت ها شوری شوی دویم باره هم حس کرده میشه. برای همین در حالت خوب نگاه داشتن این معنی آن دارد که زهبورها باید نه کم از 4 متر، اینو میگن نقطه تکنیکی هم میگویم، باید چقورتر باشند و در این حالت ها آنها میتونن آبهای زیادتی رو از میدان های کشت و از میدان های پولیزی دور نمایند و هنگام دور نموده البته نمک های خودی ترکیب در زمین بوده را از خود دور می‌کنند. کشاورزان ولایت ختلون از پیام نوبتی پیشوای معظم ملت و مجلس عالی مملکت روح الهامی تازه گرفته با مقصد بلند برداشتن استحصال محصولات کشاورزی از یک زمین گرفتن 3-4 حاصل و جهت تأمین فراوانی بازار استعمالی با محصولات خودی و سهم گذاشتن در تأمین امنیت عضوقواری از تمام شرایط و امکانیت‌ها استفاده می‌برند تا اینکه به هدف نهایی خود نائل گردند.